салом алейкум ҳамдиёрони азиз аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз ман ба шумо натиҷаи ангури пайванди барг пайвандро нишон медиҳам. Мана вақте ки ҳаво салака гарм шуд, ман барг пайванд кардам. хай барг пайванд кардан иҷроишаш ба ҳама маълум аст. мегиреду мана инаш нагирифту мумкин гирад, инаш барг кард. боз ҳозир мерем дигарашро мебинем. мана инашро бинед, барг кард дутта инашро канда мепартоем мекун. ҳавайда метем инаш гирифтагӣ мана капка буд, ин барг мекунад худо хоҳад. ҳозир желатина барг пайванд кунед ангуротонро. мана бо барг пайванд ҳоле кушода нашудааст, ҳамаш да як рӯз шудагӣ, тагаш ба буромадагӣ, тагаша меканем. мана бо барг пайванд, мана бо барг пайванд, ино худо хоҳад ҳамаш мегирад. ҳозир ки гарм ҳаст, барг пайванд кунед ангуротонро. мана бинед капка буд, ин барг мекунад худо хоҳад. ин тагашро канда мепартоем, инашам барг мекунад, инашро канда мепартоем, ино канда мепартоем. як таги барг мемонем барои насос оба качат карданаш. ҳамдиёрони азиз, ҳанин хел мана ин пайванди мо барг кард бинед. мана волош мебиёем, барг ина мешиканем, ин дар кор нест. мана инашам мешиканем. ҳанами якта барг мемонем кифоя барои ҳамчун насос оба кашида ин пайвандро шукуфонданаш. бояд шукуфонад. ҳозир бояд дигарашро меёбам. мана бо як барг пайванди дигар, мана шукуфтаст бинед. ин натиҷаи барг пайванд. мана боз як дигар натиҷа шукуфта истодааст барг пайванд. дидед, ман инашам мешукуфад худо хоҳад. дам кардам омадагӣ. ҳамдиёрони азиз, ҳамдиёрони азиз, анам хел шумо метавонед дер карда бошад агар барг пайванд кунед, то соли дигар ин 1 метр мешаваду чӯбаш мепазад. анам хел ҳамдиёрони азиз, мана барг пайвандҳои мо бинед, мана дам карда омадагӣ, ин ҳамаш мешукуфад. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. бо як дигар шукуфтагиашро нишон диҳам ба шумо. мана дидед, шукуфтааст. тагашро тоза мекунем, инашам шукуфтааст, инашам мешукуфад. хай ҳамҷа боғи ангури технически винни буд. ман дар оно соли гузашта харидорӣ карда ки будем ку ҳамаш пайванд кардам. аллакай ангурҳои беҳтарин, ангурҳои авватар бисёр шуд. худо хоҳад худо дар тобистон ҳамин арзонӣ диҳад. дар паноҳи худо бошед.